мегӯянд ҷавоне бо падараш баҳс кард ва миёнашон садоҳо баланд шуданд. ҷавон бо қаҳр аз хона берун шуд. ҷавон ба хонаи дӯсташ рафт. шаб ба тахти хоб рафт. ғаму андӯҳ қалбу ақли ҷавонро фаро гирифт. субҳ шуд ва ҷавон ба сӯи донишгоҳ рафт. ҷавон қабл аз ворид шудан ба донишгоҳ барои дилёбии падараш тариқи телефон чунин паёмаке равон кард: шунидам, ки кафи пои инсон аз пушти пои он нармтар ва латифтар аст. оё иҷозат медиҳед, ки пои шуморо буса бикунам, то дурустии иддаоро санҷиш бикунам? ҷавон бегоҳ ба хона меравад. дарро боз мекунад. падарро мебинад, ки чашмонаш пур аз ашк аст. падар ба фарзандаш мегӯяд: иҷозат намедиҳам, ки поямро буса бикунӣ. бале, ин иддао дуруст аст. вақте ту кӯдак будӣ ва ман шахсан борҳо каф ва пушти пойҳои туро буса мекардам. чашмони ҷавон ҳам пур аз ашк мешавад ва падарашро оғӯш мегираду ҳузурпурсӣ мекунад. ранҷиши падарро фаҳмидан душвор аст. аз ин рӯ хело бодиққат бошем. агар падар дар қайди ҳаёт бошад, барояш чун асое бош, ки қоматаш хамиро набинад. ва агар аз дунё риҳлат карда бошад, пас барояш фотиҳаҳо бихон, то рӯҳаш аз ту шод гардад. падар дарахтест, ки мева ҳам надиҳад, сояаш басанда аст. падар сутуни хонадон аст. падар чароғи хонадон аст. ин мард ҳамон мардест, ки ҳамаи умрашро барои мо сарф кард. падар гармиро гармӣ нагуфт, сардиро сардӣ нагуфт. нахӯрд, моро хӯронд, напӯшид, моро пӯшонд ва барои мо ҷавониашро фидо кард. туи султони ман, тоҷи сари ман. падар ҷони ману болу пари ман. ҳазор сол зинда бошад. сояи ту бошад то абад рӯи сари ман.